зиндагии воқеӣ низ мисли як қисса аст, танҳо нисбатан мураккабтар. вай ҳам оғоз, миёна ва анҷом дорад. инсон ҳам бо ҳамон қонунҳо зиндагӣ мекунад. танҳо ин қонунҳо зиёдтаранд. ҳар нафар сюжет ва гирифбанди худро дорад. ба ҳар кас лозим аст ки бо роҳи худаш равад. касе ба дуриҳои дур рафта бо дастони холӣ бармегардад, касе дигар бошад дар ҷояш истода аз ҳама сарватмандтар мешавад. баъзе қиссаҳо маънии бузург доранд, баъзе дигар бошад аз ҳама гуна маънӣ ориянд ва боз ҳастанд қиссаҳои хандаовару ғамнок. ҷаҳон ин китобхона аст ва дар он ягон китоби монанд вуҷуд надорад. крис вудинг, нависандаи англис. оре, дунё мисоли китобхонаи бузургеро мемонад ки дар он мо инсонҳо нақши як китобро дорем. бинагони азиз, имрӯз мо ба шумо дар бораи яке аз асарҳои хонданбоб ва дӯстдоштанӣ силсилақиссаи нависандаи тоҷик Азизи Азиз бо номи қиссаҳои айёми таътил маълумот хоҳем дод. қиссаҳои айёми таътил аз ҷумлаи асарҳои наву шинохтаи нависанда буда, дар он асосан ахлоқи ҳамидаи инсонӣ, дӯстиву рафоқат ситоиш ёфта, ҳолати равонии қаҳрамону персонажҳои асар вобаста ба вазъият тасвири воқеъбинона ёфтааст. воқеаҳои қисса тавре аз номаш пайдост дар фасли тобистон сурат гирифтааст. дар ин замина яке аз довталабони озмуни ҷумҳуриявӣ Фуруғи Субҳи донои китоб аст, андешаашро нисбати муҳтавои асар чунин баён дошт. имсол бори аввал аст ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ Фуруғи Субҳи доноии китоб аст иштирок менамоям. бисёртар вақти худро ба хондани асарҳои бачагона сарф менамоям ва ба шеърнависиам ҳавас дорам. зиёда аз 250 китобро мутолиа кардам. аз онҳо ба ман ин китоби қиссаҳои айёми таътил аз устод Азизи Азиз писанд омад. ин китоб дар бораи писарбачае меравад ки ӯ гапи бибиашро гӯш намекард ва дар таътили тобистона ба роҳи рост медарояду гапҳои падару модар ва бибиашро мегирад ва диловар як бачаи гапдаро мешаваду ба китобхонӣ рӯ меоварад. ин асар дар бораи чӣ хел бояд дӯстони худро тарк накардан ва одамони бадро ба роҳи рост бояд ҳидоят намоянд. ман ба наврасон тавсия медиҳам ки ин китобро мутолиа кунанд ва аз корҳои беҳудагардӣ даст кашанд. асари мазкур аз забони муаллиф нақл ёфта, хонанда дар вақти мутолиа аз рӯзгори мактаббачаҳо дар вақти таътил ва ҳодисаву воқеаҳои аҷибу ғайричашмдошти ба хонанда ибратомӯз огаҳ мешавад ки саҳифа ба саҳифа таваҷҷӯҳи ӯро нисбати тақдири минбаъдаи персонажҳо зиёд мегардонанд. қиссаҳои айёми таътил хонандаро боз ҳам баъд аз пурра хонданаш ба фикр кардан водор мекунад. ҳамин тавр Азизи Азиз бо эҷоди яке аз ганҷинаҳои адабиёти бачагона насли наврасро ба хондану илмомӯзӣ даъват карда, дар замири онҳо инсондӯстиву талош варзедан баҳри зиндагии шоистаро тарбия менамояд ки дар як муддати кӯтоҳ он миёни наврасону ҷавонон ба яке аз асарҳои дӯстдоштанӣ табдил ёфтааст. то ба имрӯз 3 китоби қиссаҳои айёми таътил нашр шуданд. бинандагони азиз, шумо метавонед силсила қиссаҳои мазкурро аз дилхоҳ китобхонаҳои ҷумҳурӣ дастрас намоед.